Domlajoq, savolim buda. Men изори мард бучулаки пош поин хурдомнаш дар кор ния? Хайр. Амина мо барзада намоз мехонем. Як кас мо гуфт ки мен барзада хондан мумкин не. Чунки унҷо бо шайтон ворид мешавад, унҷои барзадаги бар. Ҳамин гапанда асос шо ё не? Аслан бояд изор аз шитоланги по ба поён нафурояд. Хосатан дар намоз. Дар намоз далели махсус омадагӣ аст ки мусбил намозаш қабул намешавад, бо ҳамин лафзам омадагӣ аст. яъне ки бояд изор ё ридош умуман либосаш аз ошиқи пояш поён нафурояд. баробараш бошадам ҳеҷ боки надорад, лекин нафурояд аз ошиқ, яъне аз ҳамун шитоланг буҷулак мегӯям баъзеҳо, нафурояд. муҳим ин ки нафурояд. аммо барои барзадан фарз карем дароз бошаду барзадагӣ бошад, далел лозим аст ки пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам гуфта бошанд ки бар назанед гуфта бошанд. ҳамин хел далел пешниҳод кунад, қабул мекунем.